салом тамошобинони азиз, имрӯз дар меҳмони мо устоди шоистаи варзиши иттиҳоди шӯравӣ, чанд карата чемпиони ҷаҳон оид ба камонварӣ, хонум Зебинисо Рустамова истиқбол мегирем. хулас хуш омадед ба барномаи мо. бисёр хушҳол ҳастем ки яъне ки сухани моро рад накардед, чун чандин бор суҳбати телефонӣ доштем ва ҳатто хостем ки мо ягон шоу кунем, шоу барномаи бисёр ғайриёддӣ, чун мақсади асосӣ ҳамин буд ки оё фаромӯш шудаед ё на, барои чӣ маҳз ҳамин камонзанӣ, барои чӣ маҳз ҳамин, сабабаш дар чӣ буд, дар ин атроф ки шояд масалан ман менишинам футбол тамошо мекунам, баъд мегӯям мухлиси футбол ки ҳастам, баъд падарам мегӯяд ки ту футболист мешавӣ, ё ки мегӯяд ки ту мушзан мешавӣ, боксёр мешавӣ, ту фалон мешавӣ. Умуман ҳаваси шумо чӣ гуна пайдо шуд, ё ки дар хурдӣ ягон не умуман чӣ гӯем, дар ҷавонӣ муаллими тарбияи ҷисмонӣ муҳамхи буд ки моро ба варзиш бисёр ҷалб мекард ва ҳамаи мо мехостем ки дар сексияҳо машғулият гузорем, чунки дар он барномае ки дар мактаб буд албатта аз вай калон шудагӣ будем. Аввал ба шиноварӣ рафтам, лекин аз сабаби маризӣ натавонистам. Баъд ба варзиши сабук рафтам. Дар варзиши сабук мураббии ман директори сарвари мактаб буд ва ҳамеша дар маҷлисҳо буду, дар машқ набуд. Баъд бинобар ҳамин мерафтию саргардон меомадӣ аз стадиони Спартак. Баъд яке бародарам гуфт ки камонварӣ ташкил шудааст дар Тоҷикистон. Нав кушода шуда буд соли 69. Гуфт ки ту намехоҳӣ ҳамон ҷо равӣ? Ман гуфтам бисёр аҷоиб, лекин аллакай синам 14 сола буд, лекин рафтам. Аввал албатта як чӣ гӯям ба шумо, бисёр ва як монотон, хеле бисёр зиқ мешӣ, камона мегирӣ. Бо як мураббӣ доштем ки умуман намехандид. Барои ҳамин гуфтам ки не, намешад, намерам, чунки мехостам ки ҳаракат кунам. Не, намешад гуфтам, рафтем. Баъд аз як сол вақте ки занги охирин буд ва мо ҳамеша дар душанбе ба кинотеатри ҷоми мерафтем, кинои ҳиндӣ медидем ва баъд аз он ба парк мерафтем. Парки он вақт Лелин буд, ҳозир Рӯдакӣ, чунки медонистем ки дар Тоҷикистон ин боғи фарҳангӣ ки буд дар умуман Иттиҳоди Шӯравӣ ҷои якум ё дуюмро мегирифт. Барои ҳамин ҳамон ҷо мерафтем. ҳамин вақт яке ҳамон камон духтароне ки ҳамроҳи ман буд сар кардагӣ буданд, яке дидам ки дар гардан медалҳои тилло доранд, рафтостанд. шумо доред? Не, вай духтарҳо аз пеши кинотеатри ҷомӣ гузашта истоданд ва ман гуфтам ки ҳамашон о Зебунисо, Зебунисо. Баъд ана дидӣ, агар ҳозир машқ мекардӣ, байни як сол мо бар ин мешудӣ. намуди камонварӣ бо аз сари нав оғоз кардам ва дигар аз майдон маро пеш кардан бисёр душвор буд. лекин дар хурдӣ бошад бисёр футболро дӯст медоштам. Лекин футбол ҳамроҳи акоям, тағоям ба стадиони Кистилшик мерафтем, Бофанда, ва дар он ҷо тағом футбол бозӣ мекарданд, ман нигоҳ мекардам ва як тӯби онҳоро гирифта меовардам. Баъд лекин модарам вақте ки синам ба 12 расид, модарам гуфтанд ки дигар ба футбол намеравӣ. Ин ҳозир барои духтарои мо ҳама шароит ҳаст, футболи хоҳанд футбол барои духтаро аст ҳамаш. Аммо он вақт набуд ва барои ҳамин футболро ҳама нақд мерафт, футбол, хоккей. шумо дар синни чанд солагиатон аслан че қаҳрамон шуди, қаҳрамони ҷаҳон? 20 солги. Аввалин чанд сол тӯл кашид? Як сол буд, 2 сол буд, чанд сол? ҳозир мегӯям аз соли 69 бошад, агар 70 бошад 5 сол. 5 сол пайи ҳам қаҳрамони ҷаҳон будед, яъне ки чемпион мир? Не, ман барои машқ кардан аз соли 70 агар сар кардагӣ будам камонвария, то 75 ман чемпиони ҷаҳон шудам. Соли то 80 не 75 шудам, 85, 87 боз. Умуман дар шакли кул чанд сол ҳисоб мешавад? 77 мо ҳисоб накардем. Тахминан ҳозир 87 75 ин чанд мешавад?
ман дар ҳисоби ман фикр кардам ман на пул шумурда метавонам на ҳисобат метавонам. умуман хеле зиёд шудаед. 17 сол 17 ман дар сол. 17 сол амиқадар. сабабаш дар чӣ буд ки шумо доим пешсаф будед? дар дигар ҷойҳо занҳо набуданд ё ки занҳо будану он қадар фаъол набуданд ё умуман ин намуди варзиш шояд ин қадар машҳур набуд Не, барои ё чӣ? майл надоштанд? Не, барои чӣ? Намуди камонварӣ умуман дар Украина сар шудагӣ буд. Умуман камонварии ҷаҳонӣ агар ҳамтон нигоҳ карда бароем дар шаҳри Лвов пайдо шудааст ва Федератсияи байналмилалӣ ҳам дар шаҳри Лвов соли 37 ташкил ёфтааст, таъсис ёфтааст. Ва Украина яке аз камонварони рақами як буданд. Сони мана Эстония ва ё ҳам бисёр камонварои хуб буданд. Русия камонваро бисёр буданд, лекин акнун мумкин ки дар хуни тоҷико ҳаст ҳамин намуди камонварӣ ки Тоҷикистон ҳам яке дар муддати кӯтоҳ вақте ки аз шаҳри Лвов донишкадаи тарбияи ҷисмониро тамом карда Виктор Герасимович Прахин ба Душанбе омад, дар муддати кӯтоҳ ҳамин намуди камонвариро як оммавӣ гардонд. ҳарчанде ки мо медонем ки намуди камонварӣ оммавӣ шуда наметавонад, чунки дар ин ҷо камон дар кор, майдони камонварӣ дар кор. Масалан ман фикр мекунам ки намуди камонвариро ҳозир мана аз соли 2010 аз нав эҳё кардан бо дастури супориши президент, чунки президент камонвариро ҳамчун фалак, шашмақом, ҳамчун ҳамин барои ҳамчун намуди ниёгон онро мехоҳад ки вай ҳамеша зинда бошад. ҳамихе гумон мекунам. нигоҳ кунед, қаҳрамон будани шумо, ҳамин умуман муваффақ будани шумо дар чӣ мебинед? мумкин ки дар ирода ва меҳнат. вақте ки ба ҳайати дастаи мунтахаб ворид шудам ва омодагӣ ба чемпионати ҷаҳон буд, маро ба ҳайати даста дохил карданд. ман субҳ мехестам, баъд аз зарядка кардан боз китобро хонда мешитам. яке мо мураббии сармураббии бонувон Арсен Шугаевич Балов шахси вай буд, ҳарбӣ буд ва бисёр моро сахт нигоҳ медошт. хотирам ба ҳаст ки ҳатто намемонд ки мо лабҳоямонро сурх кунем ё ягон либоси вай пӯшем, фақат мо бояд ки духтарҳо бояд духтар бошанд. ва омаду гуфт ки барои соати 10 омаду гуфт ки барои чӣ мебиёд ба майдони варзишӣ ки ман нестам. баъд мебиёд хобгоҳ, мегӯяд ки кани барои чӣ Зебунисо дар майдон нест. баъд яке омада утоқи маро тақ мекунад, ман баромадам. баъд гуфт ки ту барои чӣ дар тренировка нестӣ? Ман гуфтам ки ман машқ баъд аз обед мерам, баъд аз соати 2 мерам. ман дар хонаам ҳамихел. ва гуфт ки ту ҳозир дар хона нестӣ, ту ҳозир дар масқи ҷамоматӣ ҳастӣ ва бояд ки субҳ машқ кунӣ, баъд аз соати 2 боз нисфи рӯзӣ машқ кунӣ. гуфта ҳамин бо як дуғи ҳарбӣ ҳамихел ба ман дод зад. ман гуфтам шумо барои чӣ ба ман дод мезанед? ба ман ҳатто падарам ҳеҷ гоҳ дод намезад ки шумо ин қадар дод мезанед ба ман. гуфтам ки ва ихе камтар хандиду гуфти кани камонота гиру машқгоҳ рав. аз ҳамон ҷо машқ мекардагӣ шудам ва фаҳмидам ки бояд ки барои он ки вай фаҳмонда дод ки агар хоҳӣ ки натиҷа нишон дӣ, ва гуфт ки ман туро ба ҳайати даста гирифтам, ваъда додам ки ту бояд ки нағз баромад кунӣ. набошад ман дар он ҷо масалан Эма Гавченко ки чемпионкаи ҷаҳон буд, ӯро нагирифтанду маро ба ҳайати даста гирифтанд. ва гуфт ки ман ба ту як боварӣ доштам, вай доштам, ту боша хел муомилоти ту хел нисбати машқ. гуфт ки ҳамин ба ман ба фикрам таъсир кард ва ман аз ҳамон рӯз сар карда 2 бор 3 маротиба машқ карданро сар кардам. ва вақте ки мо бе мураббӣ мондан мумкин не бачаҳоро умуман камонвароро. ба вай тренер гуфт ки ман афсӯс ту дод задам. гуфт ту акнун гуфт ман барои ту шуда бояд ки то соати 7 бегоҳия дар машқгоҳ бошам. мумкин ҳамин буд ки ҳамон суханҳои вай буд ки вай ба ман боварӣ карду ман бошам ӯро метавонистам ба вай кунам. чӣ қадар аҳолии зиёд доштем ва ба ту боварӣ зоҳир мекунанд ва албатта мехоҳӣ ки ту ба ту худо қувва медодааст ки ту бояд ки ва бовари онҳоро иҷро кунӣ. ва динед ки ман ҳамчун чорум варзишгар рафтам, лекин аз он ҷо якум баргаштам, чунки
чемпионкой ҷавон шудам. бисёр хуб. Он давраҳо мо шояд ҷавон будем. Албатта. Ёд надорем. 75 мумкин набудедам моле. бале набудам. оё мардум то ҳол шуморо мешиносад ё намешиносад? чӣ фикр доред? Мешиносам. мешиносанд? бисёр мешиносанд ё кам мешиносанд? Хем чӣ гӯям? Хем мумкин дар ҳар куҷо намешиносам, лекин чӣ гӯям? Лекин мешиносам. Масалан, ман ҳозир ба хуҷанд омада истодагӣ будам, вақте ки тикетамро додам, гуфт ки ҷои 13-ум ба шумо чӣ хел мешинед ё не? Ман гуфтам ки ман бо ҷои 13-ум қаҳрамон шудагӣ ва вай ихел паспортро нигоҳ карду, шиносномаро гуфт ки шумо Зебунисо Рустамова, ман шуморо ба бизнес класс мешинонам. Ин як барои ман хуб буд ки мешиносам. барои ҳамин ё ин ки масалан ҳозир аслан номи шуморо мешиносанд аксар аз сурати мумкин суратам, чунки вай сурате ки мемондан ҳозир ман дигар шудагам. ба ҳамноми шумо ягон шоира ҳам ҳаст? Зебунисо баъдан. Биёед як кор мекунем. худи ҳозир ҳамкорамон мегӯем, ӯ дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар шаҳри Душанбе шаҳр. Аз мардум пурсон мешавад ва ҳазор сухан ҷо як натиҷаро намегирад. чун инҷо мо мешиносад намешиносад гуфта намешинем. ӯ худ аз мардум пурсон мешавад ва мебинем ки то кадом андоза мешиносад. тамошо мекунем? албатта. рафтем. салом диловар, салом меҳмони барнома. айни замон дар маркази шаҳри Душанбе қарор дорем. вазифаи ман расми меҳмонро ба ҳар як нафар роҳгузар нишон додан ва мебинем ки то чӣ андоза қаҳрамони барномаи моро мешиносанд. ассалому алайкум. хуб ҳастед шумо? иҷозат даст як савол пурсам аз шумо. худи шумо ҳамин хонумро мешиносед ки аст? тахминан гуфта метавонед ки чӣ кора аст? инашро худи шумо медонед ин зан ки аст? Не. тахминан медонед ки аст? Возможно, актриса. хонумро мешиносед? Не. тахминан метавонед гуфта ки шояд чӣ кора бошад? инаш франсия баромад кардагӣ буд? дар фаронса баромад карда буд. якта ҳамин духтар баромад кардагӣ буд, номашро дар хотир Камонзан. номаш дар хотиратон нест? ҳамуҷи пурсиданаш аз куҷо меши гуфта пурсидан аз тоҷикистон гуфт тоҷикистон он вақт намедонистанд. номаш хотира ман намода истодам духтар. шояд номаш Зебунисо бошад. бале Зебунисо. яъне ки нафара шумо мешиносед? мешиносам. ғоибона мешиносам ҳамчун қаҳрамони тоҷик. ҳамин хонум ки бошад? ایران намешиносед. тахминан чӣ кора аст ба фикри шумо? дар расм кило мебинед? نمیشناسم نه نمیشناسم ташаккури зиёд мегӯям барои шумо. барори кор. хоп, дар расм кило мебинед ҳамин нафар ки аст? کمانزن است камонзан. офарин, аҳсан. زبونیسو رستم аҳсан мегӯям барои шумо. ҳоло он ки ман расми аввалро нишон додам, на ҳар кас расми аввалро нишон додан замон мешиносад ин нафар ки аст. вақте ман нишон додам, ин нафар алка шинохт ва ин расми дуюм аст. کمانزن زبونیسو رستم номи шумо чи аст? Диловар. диловар. шумо чи синфи чанд ҳастед? 7. 7. шумо ҳамин хонумро мешиносед? Не. намешиносед? Не. скорее всего какая-нибудь певица не знаю певица советских лет наверное хоб ин лучница вот номаш ростига байзудан бромад она чемпионка СССР по-моему номашон бо зе сар мешавад? Зебунисо Зебунисо. комилан дуруст аст. ин нафар Зебунисо аст. мешиносед? тахминан гуфта метавонед ки ин хонум чӣ кора бошад? با فکرم وای نبودم کامونزان نبودم камонзан, яъне ки аввалин қаҳрамонзан. بله камонзан. хоб, номашон чи аст? номашон блин نه زبونیسو رستم بود бале. мешиносед? نه نه наздиктар бинед. тахминан метавонед бигӯед ки чӣ кор аст ин зан? نمیشناسم номашро намедонед, ӯро намешиносед? намешиносед. намешиносед. чӣ гуфтед? یک کمونزنی که از بسیار بازی‌های المپیک اشتراک میکنه کنم бисёр хуб, дуруст гуфтед шумо. номаш чӣ бошад?
Ростга фаромӯш кардам. ҳамин хонум кӣ бошад аго? Зебуниса Рустамова буд. комилан дуруст аст. ин хонум қаҳрамони ҷаҳон камонвар Зебуниса Рустамова. Ташаккури зиёд мегӯям барои кор барош. ки зебунисо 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 хоб чикора буд? камонвар дар чи ҷаҳон мақсад якум ҳамин зебунисо қаҳрамони тоҷик қаҳрамони ҷаҳон дар тоҷикистон ҳамин зан буд. комилан дуруст аст. ман ташаккур мегӯям барои шумо. саломат бошед. Зебуниса Рустамова. офарин аҳсан мегӯям барои шумо. яъне ки ин нафар варзишгар ва чемпиони ҷаҳон оид ба чемпиони ҷаҳон оид ба камонбозӣ. дидовар вақте ки мо пурсон мешавем ба саволи мо фақат калонсолҳо ҷавоби дуруст гуфта истоданд ва пурсиши мо бошад идома дорад гузориш аз маркази шаҳр. худи шумо ҳамин нафар занро мешиносед? бори аввал мебинед. устод ҳамин занро мешиносед? мешиносам. бонӯ Зебуниса Рустамова ифтихори миллати тоҷиқҳо. шояд шумо одами шӯравӣ бошад аз ҳамин хотир шинохтед? ҳатман не одами шӯравием дуруст, вале бешӯравӣ буданам шахсан худам мешиносам. ин бонӯи бисёр камонвар. медонам. устод медонед аламовар дар он аст ки ҷавонони мо имрӯз қаҳрамонони худамонро намешиносанд. барои ҳамин мо хостем ки як пурсиш гузаронем. бисёр кори нек мекунед ва шояд ин кори шумо ҳам як таконе шавад барое ки ҷавонони мо бозам бештар ба таърихи худ рӯ биёранд. ташаккури зиёд мегӯям барори кор мехоҳам. муваффақ. Это Зебуниса Рустамова. ин нафар Да, камонгар? Да. варзишгар аст. хоб чемпиони худамон бисёр хуб. бале дуруст аст. номашон чӣ бошад? бале дуруст аст. ташаккури зиёд мегӯям барои шумо. ин нафар варзишгар аст. намешиносед? Зебо Рустамова. Зебунисо Рустамова. намешиносед? эҳсосот чӣ тавр? эҳсосот чӣ тавр? шумо душвортаран тоҷикӣ гумон мекунам. шумо русӣ чӣ? Не, ман русиям гап мезанам, тоҷикиям гап ҳарф мезанам. душвор нест барои шумо тоҷикӣ? хеле омехта карда гап задан мегирам. омехта. бисёр хуб. оё худи ҳозир шумо мактаби камонварӣ доред ё надоред? акнун ҳозир агар гӯед ҳамин 2 соли охирин умуман мактаб доштан гуфтам шарм медорам, чунки ман 8 моҳ дар амрико будам ва ҳозир дар душанбе будам. ман ҳамин воқеаҳое ки ҳозир шуд, масалан бо модарам будам. баъд аз зафоти модарам ҳеҷ ба худ омада натонистам. гуфтани ҳастам ки мактаб надорам. ҳанӯз фаромӯш накардед? найза қапиз. ҳоло месанҷем. дур намеравед. албатта ихе камонои вазнинро алга бардошта наметавонам, лекин бо камонои мо барои шумо камони сабук метем, аммо албатта вазифаи душвор медем. душвор чӣ гуна аст ки чун замони пештар дар сари ягон кас себ мегузоштанд ё танга мегузоштанд ки бояд ӯро бизанем. ин умуман вай буд, тангаи тиллоӣ буд. фаромӯш накунед ки наврӯз дар тоҷики умуман дар кишварҳои форсизабон наврӯз аз камонварон сар мекарданд ва тангаи тиллоӣ мемонданд ва ки ҳамон ба тангаи тиллоӣ расад ҳамон шоҳи наврӯз мешуд. лекин вақте ки масалан аврупоро мебинӣ, онҳо себ мемонанду мепаронанд, лекин дар масалан дар замини форсизабонҳо масалан себ ин ишқа муҳаббат. барои ҳамин муҳаббатро паронда мумкин нест. оё аз фарзандҳои шумо касе касми шуморо интихоб кардааст? фарзанд, набира? ҳеҷ кас намехоҳанд? умуман соли 90 фарзандои ман агон фарзандои мумкин гуфтанд ки истиқлолият ва аҷоибаш ҳамин ки вақте ки онҳо худшинос шуданд ва метавонистанд як кадом намуди варзишро интихоб кунанд, дар тоҷикистон масалан намуди камонварӣ баста шуда буд, чунки тамоми намудҳои тирпаронӣ маҳкам шуда буд ва намедонам ки барои чӣ камонвариро ҳам ба ин
ворид карданд ва намуди камонварӣ соли тахминан 99-2000 аз нав оғоз шуд. Лекин ҳамин вақто маҳкам буд, бинобар ҳамин фарзандои ман намуди вайро гирифтанд. Бисёртар ба боксу, гӯштину ҳамахе ку. Акун навераҳомро намедонам. лоақал шогирдони шумо касе ҷои муваффақро гирифтааст ё нагирифтааст? Умуман то соли ҳозир мегӯям 85-87 ман мураббиам шуда кор мекардам. Мураббии бонувони Тоҷикистон будам ва соли 83 ман бо ифтихор гуфтанӣ ҳастам ки бонувони Тоҷикистон дар ҳайати номзад ба ҳайати дастаи мунтахаб бисёр буданд. Инютина Валовская, Гавҳар Пӯлотова, Вали Хаҷаева ва ифтихор мекунам ки бисёр духтароне ки буданд онҳо чемпионкаи Европа Гавҳар Пӯлотова, Лола Вали Хаҷаева чемпионкаи ҷаҳон оид. Ну ҳама шогирдони шумо? Ҳамашон мо дар як ҷо машқ мекардем ва албатта не ҳамроҳи шогирдони шумо оне ки шумо дасташро рост кардед ҳамаш ва ба ӯ ман қаҳрамон шуд. ҳамаш ба ман даст ёрдам медодам бо камон. Онҳо ҳамроҳи ман меомаданд дар машқ, ҳамеша ҳамроҳ будем ки ман бо онҳо техникаро ёд медодам. Вақте ки соли 83 сармураббии бонувон будам ва дастаи мунтахаби Тоҷикистонро ба Кубоки Иттиҳоди Шӯравӣ бурдем, командаи Тоҷикистон ҷои якумро ишғол кард. Ин як сенсатсия буд, барои он ки ин қадар командаҳои зӯр будану командаи Тоҷикистон, дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҷои якумро ишғол кард ва Кубоки СССР ғолиб баромадем. Як ифтихор барои мо буд. Ва ҳозир вақте ки мегӯянд ки барои чӣ ман мураббигӣ намекунам, чунки имрӯз шароите ки барои варзишгарро ягон ба воя расондану чемпион кардан бояд ки шароит фароҳам овардан дар кор. Вақте ки натиҷаи ҷаҳонӣ мехоҳанд, бояд ки шароити ҷаҳонӣ ҳам омода кунанд, то ин ки варзишгар шавад. Лекин ки агар илтифот хоҳиш кунад ба машқ мерам, масалан ҳамин рӯза ман масалан ба ҳамин сардӣ ҳаво нигоҳ накардам, масалан вақте ки духтарҳо бачаҳо гуфтанд ки маълима шумо мебиёед, ман рафтам, чунки боварӣ дорам ки хуб мешавад ва ин бачаҳое ки имрӯз камонвариро ёд мегиранд, паго мумкин ки мураббӣ шаванд, мумкин ки роҳбар шаванд ва ҳамон шароитҳоро боварӣ дорам ки фароҳам меоваранд. дар ягон филм шумо нақш офаридаед, бозидаед ё ки ба ҷуз оне ки касеро омӯхтаед, чӣ гуна найза зананд филмҳои таърихӣ, умуман аз давраи шӯравӣ гирем, Тоҷикистон, ҳамаш боре ҳам? Як бор ба фикрам кадом кино буд? давраҳои худтон агар қиёс кунем Рустам ва Суҳроб нагӯем? Не, Рустам Суҳроб не, вот это индийский фильм. Фильми ҳиндӣ? Али Баба. По-моему, вот там было. Но мы там, моя бурдаги будан ки то ин ки мо худамон ба фикрам паронем. Лекин бурдан, лекин мо напарондем. барои чӣ? Намедунам чӣ сабаб шуд ки навбати мо рафте? Не, ҳаминҷа Ӯзбеко кади буд мевай, куҷо буд, ҳамин Душанбе вай буд. Не, ва совместный фильм буд ку. Киро ҳамчун як варзишгар эътироф мекунед? Варзишгарои Тоҷикистона? Бале. Ба ман аз ҳама вай Расул Буқиев, ҳамон мастер-класси вай вақте ки мебинам, як медоед ҳиссиёти ҳамихи вай мебиёд ки чӣ хел ҳамихи озодона вай гирифта ҳарфи худро мепартояд. Ба фикрам ихе ҷудаист нест. Расул Буқиев боз ки? Не, шумо гуфтед ки киро вай мекунад. боз яку дуву се хай боки надорад. Ну аз ҳама беҳтарин ҳамон. Пас аз ӯ боз ки кадом? Боз ки? Хай Дилшод Назаров. Чунки ба хотири оне ки чемпион қаҳрамони ҷаҳон аст, ба ин хотир ё на? Не, барои он ки вай боирода аст. Масалан вай дар Бразилия вақте ки чемпиони ҷаҳон шуд, бозиҳои олимпиро ғолиб баромад, ин чорум олимпиадаи вай буд. Чунки бисёр варзишгаро ҳастанд ки масалан шикаста мешаванд. Лекин ин варзишгар ҳамиқа ирода дорад ки масалан зина ба зина рафта, масалан дар ҳамон бозиҳои
олимпия иштирок карда бошадам ғолиб нашудагӣ буд ҷойҳои масалан 8-ум 16-ум ҳама хеле дошт лекин дидед ки чӣ қадар боирода ки масалан дар бразилия ғолиб шуд ин як барои ман ҳар як варзишгар инро наметавонад карда ду варзишгаре ки номбар кардед ман зинда надидам гарчанде мешунасам ва зинда надидам намедонам ягон бор ҳозир дар москва дар москва дар москва мактаби худашро дорад мактаби буқиев дар юго-западный ҳам ту мефармоед ҳам ту гоҳ-гоҳ мебинем дар шабакаи интернетӣ тоҷикистон кадом нави варзишро шумо хуб меномед ва ривоҷ ё дорад машҳур аст байни ҷавонон кадом намуди варзиш лекин ман бу мавзуна чориё нагуфтам ӯро ҳам дӯст медоред албатта вайро дӯст дошта намешад вай албатта дӯст медоред ягон қаҳрамони ягон варзишгаре мешиносед ки лоақал мо ҳам салом алейк бошем хашмо гумон мекунам устопирёнро медонед она паҳлавон мешиносед ку комрон оиди муҳорибаҳои омехта ММА мегӯям фикри шумо чӣ аст аку фикри ман чӣ фикри ман масалан ман худам ҳабиб вақте ки бозӣ мекунад нигоҳ мекунам да масалан вақте ки як сол пеш ба фикрам дар амрикоро тамошо карда будам барои ман ҳам як ба завқ меорада одама ё ин ки ин маълум мешавад агар ҳабибро шиносед конор макгрегорам мешиносед дидагӣ будам албатта чӣ хеда мешиносед хайкун барое ки ҳабиб ҳам мусулмон ҳаст ҳам аз доғистон ки ҳаст нисбати вай дигар хел вай мекунӣ сони ғайр аз ин як номашро фаромӯш кардам як бача ваям ҳамин баромад кардагӣ буд аз лоиқ раҷабов аз данғара ба фикрам лоиқ раҷабов ба фикрам ё муин ғафуров кадоме аз инҳо лоақал симояш чӣ гуна буд хароб дароз қадар варзишгар фарбеҳ намешавад баёнов гуфтанӣ ҳастанд дастаи баёнов 5-6 варзишгарони бениҳоят бонуфуз доранд умуман гуфтем дар омехта нигоҳ кунед маълума дар як конфронс иштирок мекардем тӯли 4-5 сол дар муҳорибаҳои омехта ҳам коргардон то мусобиқоти ҷаҳонӣ гузарондаем чемпионат мира мегӯянд дар он ҷо иштирок карда ва гузарондаем аз ин сабаб дар яке аз конфронс дар бораи тоҷикистон мегуфтанд ки агар мо миллионҳо сарфа кунем миллионҳо футболисти бонуфуз камтар эҳтимол аст ба воя расондан ё тарбия кардан ё чиз аммо гуфт камакак сарфа кунем дар тоҷикистон кӯразанин паҳлавон мерезад паҳлавонони табиӣ хело зиёд дорем хело зиёд дорем фақат гуфти шумо камакак агар дастгирӣ кунанд инҳо метавонанд ки тоҷикистонро муаррифӣ кунанд ана ҳазор сухан ҷои натиҷаро намегӯянд ҳамин сухан 2 сол пеш 3 сол пеш мегуфтанд ҳозир бине ки чӣ қадар тоҷикони мо пешсаф ҳастанд хусусан дар муҳорибаҳои омехта дар бокс ҳам дорем як муҳаммадҷон дорем бениҳоят хуб бозӣ мекунад ки дар чанд сониҳо фақат меҳрубон сангинов дорем ӯ ҳам дар амрико тамрин мекунад умуман чеҳраҳое ҳастанд ки бозиҳои хуб доранд ё баъдан варзишгароне ки мо намешиносемшон ин намудҳо маиб мекунад чандин нафарашад маиб албатта боксам ҳам хел бисёр намудҳои варзишӣ ҳастанд ки охири он найзазании шумо не тасодуф аксади пишу гуфта ин тараф равад ё ки акса дада пишу биед ин тараф равад рафта ягон кас занад тасодуф мумкин лекин масалан ин хел неку масалан чӣ хел намудҳои дигарро баред 2 сол пеш вай ҷо парк ба мепаронанд машқ мекунанд тир расидагӣ парида рафтагию расида якта духтарчева сараш ба расидагӣ хайр худоро шукр ҳечи наштааст но факт что лекин ҳастам хеле дар шумо ин чиз нашудааст охир не худоро шукр нашудааст лекин бехатарии онро бисёр нағз нигоҳ кардан дар кор вақте ҳангоми тирпаронӣ ҳамаш мумкин мешавад
шумо аслан дар ҳамон камонҳое ки ҳаст мо тасаввур надорем. Камонҳое ки мо дар давраи бачагӣ ёд дорем, чӯби тарро мекандем, ришта мебастем, ҳозирам бисёриҳоам хеле баъд ҳамин бозӣ мекардем. ҳамон 1 метр 2 метр ҳам намерафт. камонҳои шумо чӣ гуна буд? ё камонҳои вай буд? Хеле камонҳои мо аллакай камонҳои вай чӣ гӯем классикӣ ҳисоб мешаванд, камонҳои дарсӣ ки ин махсусан барои амин ёд додан ва дар мусобиқаҳо иштирок кардан. ин камонҳо албатта фарқ дорад. ҳозир на ман фаҳмидам классикии шуморо, на дигар шумо чӣ гӯем классикӣ нишон доданам дар кор ба шумо. шумо лоақал гӯед ки оҳан ин аст, пластмасс алюминий ҳаст, алюминий, чӯбинашам ҳаст, алюминиш ҳаст, баъд карбон қади ва ёш китфош ва чӯбин ҳаст, лекин ҳозир беҳтаринаш ин карбон ва чунки ҳаракати тез дорад. аслан то чанд метра меравад агар ки озод занем? Озод занем агар то 400 метра мерад. 400 метр? 400 мерад. Лекин пас чаро ани бачагии мо 2-3 метр намерафт? Не, вай чунки шумо чӯби дарахта мекунед. Лекин шумо чӣ мекунед? Лекин ораш фаромӯш накунед. Ваям камони чӯбин дошт. Ва вай сарҳади Эрону Туэрона вай кадаги буд. Хотиратон ҳаст? Вай чӣ қувва кади вай камона кашидаги буд. Вай камони чӯбин буд, лекин вай камонро ҳам аз чӯбҳои махсус месозанд. ғайр аз ин ҳар як вай нӯгу ва ёшо дида кадан дар кор. Масалан шумо аз чӯб мегиред вай рост, барои ҳамин ҳама хел мекунад. Лекин камон вай барин ку қош барин. Хел дорад. Мани хеле вот он такой идёт плечо, вот так идёт. Вот так идёт. Понимаете? Он нагинается, вот здесь, в конце нагинается. Да шумот хушум патрасан, шинадилавасан. Девлинаторес? Да шинадилавасан? Берседа фран? Делинаторес? Барои ҳамин камона ҳунари ҳар кас невай камона сохтан. Рафту шумо дар ҷангал мондед. Касе нест, шумо танҳо ҳастед. оё шумо аз удаш мебароед ки худатон камон созед ва бар он камон шикор кунед? гумон мекунам не. барои чӣ? фикр накардам. мо ҷангал надорем. мумкин агар ҳамон вазъият баафтӣ мумкин месозӣ. Не ҳозир барои шумо ман чӣ омода кунам ки як бор дар таҷриба ҳамон чиза созем ва бибинем ки чанд метр меравад? чӣ бояд пайдо кунам? шумо гӯед шароитро муҳайё мекунам, пас аз барнома меравем. майлаш попробуем. чӣ биёбам? Якум чӯб коргаро нависе. чӯби чӣ? вай мешавад ку чормағз? дарахти асосӣ дар кор. ман намедонам, инаша фикр накардам ки ман фақат тайёраш. хай чӯб. Не, ман фақат тайёраш ба вай будам. камони шумо дар дасти худи шумо аст? пас мо ҳайати эҷодӣ як кор мекунем. пеш аз оне ки ба шумо танаффус метиҳем, пас аз кор бигзор хай пагоҳ меравем. имрӯз шуморо ғам намедем. мо ҳам камон месозем. аз интернет даромада ҳама нозукиёшо омӯхта камон месозем. шумо ҳам камонтона мегиред. якҷоя ба ягон саҳро меравем. пас месанҷем. пас аз он шумо моро меомӯзед чӣ гуна зад ва ба ҳамин муайян мешавад ки оё шумо фаромӯш кардаед ё на. камонҳо якун вай бисёр вазнин шуданаш дар кор ки масофаи баланд вай парондан масофаи дур. хай мо 400-500 метр лозим надорем. ҳамин 50 метр ам равад. 50 метр 30 метр гӯед. ҳозир масалан намудҳои миллӣ ки мегузарад оид ба камонбарӣ 40 метр. 40 метр. шумо боварӣ доред ки агар ки мо ягон танга гузорем, тангаро зада метавонед? дар чанд метр зада метавонед? мумкин тонам, лекин ягон бор напарондам хел. агар ки ман дар сарам монам чӣ? хай саратон ба меафтам. лекин сари шуморо эҳтиёт кардан дар кор. дӯстон, рости гап ҳаво хело сард аст, хунук аст. аз ин сабаб шояд пас аз оне ки тир парондан ростӣ дар сардӣ душвор аст, чун агар ки даст сард шавад, хунук шавад, дигар ҷунбишҳояш на он қадар мешавад. аз ин сабаб мо оташ мекунем.
аз сардии ҳаво рост дигар чизе гирён намешавад. ҳамон давраҳоро ёд меорем. аслан ин найза ҳисоб меёбад ё на? Ҳисоб мешавад. Найза? Камон. Камон. Найза это когда это? Потихоньку разберись. Фамонда. Аҳа. Шумо ури машқ кардем. масофае ки мо интихоб кардем 12 метр, 12 метр буд. 12 метр барои наврасон гуфтам. Хай аз 12 шурӯъ мекунем, рафто ки агар хуб шуд, боло меравем. 18 метр чемпионати ҷаҳон мегузарад. 18 метр ин тавр ки бошад рафта. пеш аз оне ки дар мусобиқот зада будед, шумо чӣ мегуфтед? бисмиллоҳи раҳмони раҳим. агар рафту нафароям нахандед. мо камтар бозиро душвортар кардем, акнун ба ҷои ӯ себ мегузорем. ва мебинем ки ба себ чун гуфтем, себ рамзи муҳаббат. ҳамин гуна? рамзи муҳаббат, кто-то пойдёт в сердце. маълима шумо инро хапед. себи сурхро истифода барем ё кабу? аслан кадомаш? Сурх? Вообще зард. Зард? Цель же жёлтый. аслан барои агар ки Барои муҳаббат сурхаш? барои миши парондаст? не, аммо аслан барои нишон гирифтан кадомаш беҳтар аст? не, маълима разиқ накунед. Сурхам дорем, зардам дорем. Сурхам дорем, зард. хай хуб, биёед. хай биёед, инашро истифода мебарем. ман бовар дорам ки маълима бисёр профессионал ҳастанд. аз ин сабаб риштаро истифода намебарам. дар даст қапида меистам. маълима фақат сарусема нашавед. албатта шӯхӣ аст. ин аслан нишонаи онест ки чӣ гунае ки як замон боварӣ доштанд мардум барои қаҳрамон шудан. ва ман низ бовар дорам ки аслан мумкин нест умуман атрофе ки ҷое ки тир меояд ягон инсон. мо бовар дорем ки маълима ҳанӯз фаромӯш накардан ва нишонро каме дигар дарозтар кунам. ман тайёр. шумо бисёр ҷавони ҷасур будед ки натарсида ҳамон сева дошта истодеду ман мепаронам. қаҳрамони бузург шумо. шумо ба фикрам яке аз авлодои рустами достон. хай ташаккури зиёд маълима ки дар ин сардӣ нигоҳ накарда омадед ва барои мо ва тамошобинҳо як чизи ғайриоддӣ буд. дар ҳақиқат необычно. На барои тамошобинон, барои моҳонам. Шумо мебравед. рости гап чанд сол мешавад ки намедонам ки маззааш ҳамон мазза бошад ё озин нахӯрда кайфияти ҳолаташ. паронӣ кардем, ҳам картошка мехӯрем. ҳам шумо бо себ каде истодед нотарс. сабаб шуд ки ҳамин тариқ
дар оянда филмҳо сабт кунем. Филмҳои таърихӣ. Таърихӣ, а? Бале, бале. Таърихӣ. роли асосия шумо бозӣ мекунед. ғолибияти худро дар чӣ медидед? мисол ҳабибе ки мисол овардед, ғолибияташро аз худо медонад. шумо чӣ гуна? умуман агар росташа гӯям, ин ҳозир ҳамаш кушода шудагӣ ҳама метавонад омин кунад, худо гӯяд. даври мо ин бисёр як душворӣ буд. ҳама медонад инро. лекин бо вуҷуди ин нигоҳ накарда, масалан ман ҳар як амон раҳи тирпаронива рафтам ва албатта бисмиллоҳи раҳмони раҳим мегуфтам, чунки модар калонам гуфтагӣ буданд ки вақте ки роҳ мегардӣ бояд ки корро сар мекунӣ бисмиллоҳи раҳмони раҳим гӯӣ. лекин намедонам барои чӣ, лекин ҳаминро мегуфтанд ва бинобар ҳамин ҳам оғози кори ман аз ҳамин сар мешуд. дар охир ба тамошобинони мо чӣ гуфтанӣ доред? ба тамошобинони шумо мехоҳам ки якумашон ки ман бисёр шуморо эҳтиром мекунам ва бисёр хурсанд шудам ки бо шумо наздик ошно шудам, шинос шудам, чунки намоишҳои шуморо медидам ва бо шумо ифтихор мекардам бо овоз, бо гуфтаҳои шумо. ман ки дар пештон ҳастам таъриф доред. не ман беин вақте ки шуморо якум бор дидам, аз овозатон шуморо шунавидам, шинохтам ҳамин. бинобар ҳамин ҳам ба тамошобинои шумо мехоҳам гӯям ки ҳамаи мо бояд ки аввал он ки барои саломатии худ кор кунем. ҳар яктамон бо варзиш бояд ки дӯстӣ пайдо кунем, чунки саломат бошем. чунки масалан ҳозир чӣ гӯям, ҳамин соли 2020 ба фикрам ҳама фаҳмиданд ки аз ҳама ба одам дараҷаи якум ин саломатӣ. вақте ки саломатӣ мешавад, ҳама чиз дигараш пайдо кардан осон аст. барои ҳамин мехостам ки фақат варзиш метавонад одамро саломат нигоҳ дорад. ҳама бо варзиш дӯстӣ кунанд, бо варзиш машқ кунанд барои худашон. ман намегӯям ки субҳ хеста тозетон, не, раҳ рафтан мумкин, масалан роҳравӣ варзишӣ, ё ин ки албатта ҳар рӯз барои худ вақт ҷудо кардан дар кор, барои гимнастикаи пагоҳимӣ, гимнастикаи бегоҳимӣ, албатта онро кардан дар кор. ман мехостам ки ҳама саломат бошанд, зебо бошанд, бо муҳаббат бошанд. тамом.